сехонагаи фурӯшӣ бо таъмири нав ва ҳамаи чизу чорааш дар доме ки техпаспорт дорад дар минтақаи беҳтарин 33-ум микрорайон дар назди хона дута мактаби беҳтарин аст. Якумаш мактаби байналмилалӣ ва дуюмаш мактаби Умари Хайём. Минтақаи беҳтарин мебошад. суроғашро хубтар нишон медиҳем. хонаи фурӯшимон дар 33-ум микрорайон ҷойгир мебошад. аз ин тараф чораҳаи пештара бозори ҷалҷам, аз ин тараф худи 33-юм микрорайон. хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин бино ҷойгир мебошад. марҳамат дӯстони азиз, худи маҷмӯаи истиқоматӣ, блоки Б. бинед чӣ қадар подъезди бино таъмири зебо дорад. дар бино дута лифт аст дӯстони азиз, ҳардуяш кор мекунад. ва марҳамат, худи хонаи фурӯшӣ. планировкаша мефаҳмонем. ошхона, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра, кладовка, ҳоҷатхона ва дар ин ҷо ҳоҷатхонаву ҳаммом. ин бошад даромадгоҳи хона. се хонага мебошад бо масоҳати умумии 96 метри квадратӣ дар 14-ум ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 16 ошёна иборат мебошад. хона бо таъмири нав ва бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. бо барқ, об ва отопление албатта ки таъмин аст. дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аз 33-юм микрорайон ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид, бозорчаҳо ва ғайра дар наздикии хона қарор доранд. ҳуҷҷатҳои хона 100% техпаспорт дорад. нархаш 1,350,000 сомонӣ боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. хотиррасон мекунем, канали Дом TJ дар нархгузории хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё инки Telegram муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки Дом TJ канали худро дар Telegram дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед дӯстони азиз.